Ассалому алайкум апо хоҳаро ако. Ин шабшаби қадрай дар шаҳри Санкт-Петербург яъне ки қориё меоянд, қориё гуфтан тиловат мекунанд. Ҳар бародаре ки вақт дорен, возможности дорен, дар шаҳри Санкт-Петербурген, видеоро поделиться кунед ё ки ба дигар бародаро биёен. Иншоалло ҳамин нав намози пешина хондем. Гуфтанд ки ин шабшаби баротай мо ҳам нав шунавидем, мехостум хабара шуморо бирасонам ва апо акое ки дар дигар шаҳрҳоен ва бародарои шумо ё ки шиносои шумо дар шаҳри Санкт-Петербурганд хабардор кунед. Ҳар касеш ки возможности дора барои омадан ё ҳар касе ки майли гӯш кардан тиловати Қуръон дора, марҳамат кунед биёед дар шаҳри Санкт-Петербург, метро Сеная, площадь ё Садова ё Спасская, ҳамин се метро қарибтарин ҷошай. Метавонем биёед. Ин шаби тиловати Қуръон мешавад, шаби зикр мешавад ва ин чӣ гуноҳе кардем ва чӣ хатогие ки дар муддати 1 сол кардем, иншоалло Аллоҳи меҳрубон ба қадри ҳамин як шаб умедворам ки чӣ зикре мекунем ва чӣ тиловати Қуръон мекунем ва худованд дуо мекунем ки тамоми гуноҳое ки дар ин тӯли 1 сол кардем, иншоалло Аллоҳи меҳрубон мебахшад. Ҳаматона худованд нигаҳбон. Ягон гап хато зада бошам, бахшиш. Имшаб 17 март, яъне ба 18 март мешавад. Ҳамаи шуморо даъват мекунем, кадом бародаре ки возможности дорен, хай маскотона дар дастон бигирен бародарҷоно, ай нов маска ман шидагӣ нестай ва либосҳои тозаву сар формаи тоза пӯшида биёед. Худованд ҳаматона нигаҳбон. Ҳар бародаре ки шабзиндадорӣ мекунад ва ҳар апа ва хоҳаре ки шабзиндадорӣ мекунед, илтимос мекунем дар ҳаққи ман дуо кунед. Худованд ҳаматона нигаҳбон.